ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ман Саидмурод Давлатов рӯзи 3 август дар Душанбе баромад дорам ва темаи чӣ хел командаи беҳтарин сохтан, управлении персоналам. Шумо ёд мегиред чӣ хел команди бақувват сохтан, шумо ёд мегиред чӣ хел одамое ки шумо ба лозим аст ҷалб кардан командаи худатон ба. Шумо ёд мегиред чӣ хел филтр кардан ки одамое ки мисол наметавонанд мақсади компанияи шумо амале кардан, компанияи шумо нафтад. Вақте ки ин дарса ки шумо гузаштед, шумо ёд мегиред академияи дарония чӣ хел сохтан, чӣ хел командаи беҳтарин сохтан. Шумо ёд мегиред чиза. Таҷрибаи 26 солае ки ман дорам, таҷрибае ки 1,5 миллион одам дарс додам, таҷрибае ки 638 та бизнесмена выращивать карда, ман аста корошро ба баш бурда $68 миллионера тарбия карда боштам. Ҳамин таҷриба ман ба шумо мегӯм чӣ хел мо дар ҳамин дигар компаниҳое ки дар дигар давлатҳо ҳаст, мо команди беҳтарин сохтага ҳастем. Агар ки шумо орзу доред ки командаи беҳтарин созед, ҳаракат кунед ки ҳамин тренинги управлении персонал ва биёед командаи беҳтарин сохтан ба дар шаҳри Душанбе. Баъд аз ин тренинг як командаи беҳтарин месозед ки шумо ба ёрдам мекунад ки 2 бор, 3 бор, мумкин 5 бор прибили шумо зиёд кунад. То дидор рӯзи 3 август дар Душанбе.